Вай, красавчик дай. Картохри мерем, а им вода кадагё. Мали соат як. Дер накики аз шути ага немерем. Мали ина ҳоз мебрам анди дер накини. Ва я соат пеш омадаме. Салом алейкум асалак ма админи картохона. Картофи ба гӯшт бехӯр ё ки бе гӯшт? Ротасиё накавай красавчик ту уроди. Сурато махшун нигоҳ кӣ. Диди. Прекумча. Гаҷо мере пули қартова ки мета. вақтҳои холигӣ да чо мекунӣ? Ман на классик намешинам. Аҳа. Инстаграм намешинам. Комент нависа ки чӣ? Ман бозӣ мекунам. бозира метунӣ? Ман қобозира нағз мебинам, фақат нахали сагчавак мекунам, намешава бай нахали хизмаи пардо тулуб мекунам. Соз. Инам тарикар. Гӯш ки, ҳиҷон, ман айнам ҷавоб тамроӣ кардам ки братафша зан бигӣ. Ман зада оз як саволак дорам. Чӣ савол? Гов ҷӯшида метунӣ? Нея. Ичи замона шид? Иш мега пухта наметунам, уш мега тапа карда наметунам. Вообще ман чӯ кунам? Очама чӣ бугум? Зан нагирем вообще чӯ кунам? Худоем. Ҷон, Нараз бара. ҷон, ман за то дар Инстаграм сурат монда метунам. Як гала подписчик дорам. Ай ростӣ? Ҳа? Ба барвақт намегӣ ман як гала сурат дар болои хар дорам, ҳамонро бигӣ бо мара реклама кӯ. Короче, гӯшка, урус, короче, дугона ман гуфтам ки ту чӣ ба қабеси би ба вай гуфт, короче, ман хуш будам, просто дар одам мара алиш кардаган. Хит кун. Круто ки ман дар куҷо будӣ ту? Ман қосиқ шудам би ту. Ту арӯз дорӣ? Бахшиш нагуфтумат. Хайрате бовар ки безор шуд. Ман пири гав мезанам ки безор шудам. Ту дар раҳмат ад души душе нав душу. Ушки чуда бели я бор дига дар рӯи нима зурӣ мекунӣ ку дар куни сият ме. Тамом киштим басай. Рафтем. Ту на тури ҷураи зуруб дай. Турам ҷураи зурӣ. Мо просто ҷураем сияи лахча. ҷураб дем аёдам просто. Май мардак дар хона фаҳмидӣ? Май мардак чизе гуфтам бояд ҳамӯ бишава. Чӣ қату то задестӣ? Ман охир фаҳмодаистам ки май мардак сухани мара бояд чика нашкара. Ба чӣ дод мезанӣ? Хай чӣ хе бугум? Аллои чашм гирифтанӣ будама. Ту дар инҷа никтоӣ, фаҳмидӣ? Хай чӣ ба сразу никто? Ман мардакам, номам Ашурай. Номи мардакӣ дорам вроди. Мефурам мардакима бинам нишон битем. Хеле айба охир дар пеш ҷуром. Гӯш кун мараҷаи Ашур, ту мардак нестӣ, ту илоҳӣ тобаӣ. Тура бояд мо бинем тоба кунем, фаҳмидӣ? Дар пеш ҷуро шарманда мешӣ, ҷурота бугу калашоно дар куншо мезанам, як гапат мегӯям. Ҳамин ятуш я чӣ гуфт пеши ба бугу биё, ман нишон метум киам ман, фаҳмидӣ мара кӯ? Фаҳмидам. Инам мешидай ку инам хали чизо. Инам хали гапора я бор дига сар кунӣ, ё ки синима дод бизанӣ, зудтар сиё мекунам, фаҳмидӣ як мара? Охир мардакима. Дамта бигӣ як. Чокер ҷон. Сози? Братан лото гирифтӣ? Олипад. Биёзи мара ози мефра. Майли. 46 78 20 деола қабдаист. Чӣ доза се касе мурдак? Не братан бридем. Ура дану нахуй. Ман худам да я парик мехарам, вечна сарам ях мекунам фақат. Ман бошум сауна мерам, худам сафед мекунам. Ман бошум зан мегирам, ба қитоқхона мекушам, шуморо хай скидка мекунам, чанд касе 5,000 шумода мекунам, хай майли. Мада дода нестед? Брадавша ту боварӣ намекардӣ ку мегуфтӣ лото ҳаромай. Ака шумо мара типа кидат кардем де? Не ҷон чӣ ба? Кидат разбор надора. Битеҷа лотора мада? Лотоай ма буд? Ма бридам, фаҳмо? Хе пашол махоям мошин ту. Мада парик мехарем? Хе дафша крем да сари калид. Хай манам раб дафшам. Ҳолам ҳамиҷаӣ? Бо қулутоғхона мекушодай.